салом алейкум дӯстони азиз. Шавре ки мо ба шумо ваъда карда будем ки ба қариби туёна клипи Рӯзбеки Файзалӣ на маҳрамат медароем тамошо мекунем. дар ин дурун дар ин ҷоя дӯсти азизи мо Амирхон омода аст. Ходиҷон бародари ҳама аллакай омода шуда истодам. алиҷана бародари мо анаҳанам барои бинем. ҳама омода шуда Элмурод Мақсумов, Паншер Медиа, пури дӯстонона дар инҷо баромон гирандагон ҳама каса салом алейкум. ина наинавози мо, ина Рӯзбеки Файзалӣ. сарбаланд бошед дӯстони азиз. албатта читавре ки гуфтем ана омодагӣ дида истодем айни ҳол туёна клипи Рӯзбеки Файзалиро ба қарибӣ аз канали Паншер Медиа ки дурустпас ё сериспас тамошо кунед, ҳаловат бубаред. сарбаланд бошед дӯстони беҳтар.